Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Монда набоши акайма. Рамад ака. Акай Бадрдинҷон чӣ ҳол доред? Хуб ҳастен? Тинҷ ҳастен? Шукронаи аълои меҳрубон акаҷон. Аз шумо пурсем, падар модар ҳама хубанд? Мешавад, алҳамдулилла. Худоро шукр, ҳама хубай, ҳама тинҷай. Мегӯм акай ҳавол хунук нестай? Ҳаво хунуке ака бародарҷон. Чикор кунем? Меҳнате. Беҳтарин кора акаҷон. Як чиро фуромӯш накӣ ака. Ай ҳамадан нони ҳалолтарина ака ҳами шумо мехӯрем. Барое ки меҳнатҳои шумо акаҷон дард дорад. Дари сардӣ, дари гуфти ҳамун гапҳо, ҳавои хунук. Акай Бадрдин, рости гап ма ба як мақсад пеши худат омадам. Тинҷ бош ака. Чӣ хеле ки медонен, ҳар як минтақа, ҳар як ҷо ба худаш як расму русуми худша дорад ака. Дар мо ҳам боша, ҳамхели расму русумае ки вақте ки арӯс 6 моҳ мешавад ё ки мисол 5 моҳ мешавад, ё падару модарша даъват мекунад, ё ин ки акаву додар ягон хулосаи гап ки волидонша вақте даъват мекунанд, бояд падару модараш ё ки ҳамо акаш бошад, додараш бошад, ягон тӯҳфа бояд биёрад. خدایا من با این مواشینا چیز چه خیلی توفا میخرم. Мисол телевизорай холодильника ягон чи ҳастай мақсад меёрам. Ма чӣ хеле ки медонам ака маоши худат ду қадар хуб нестай. Ва ман ба ӯ хотир омадам ака ки ҳамин маблағи акаҷонай ҳисоби ма қабул кунена. Ягон чи мехарем меёрем ака. Телевизорай холодильникай фарқш нест. Ягон чизи сабук ака. Бихапен акаҷон. Чӣ мешавад? 100% мешава акаҷон. Ҳамин $500 ам мегирен ака. Телевизор мехарен, мегирен, меёрен. Чӣ чизи буд набуд ака? Ҳамиҷа буд. Хоб акаҷон. Худованд нигаҳбонтон. Бале ака. Ҳанотон ба худо ака. Хонагиёра ҳатман салом расонед. Ҳатман акаҷон. Ҳатман мерасонам. Эҳтиёт кар ака. Бале ака. Худоё ҳазор бор шукрона, ҳазор бор. Ташаккури зиёд ака.